маркази ташхисии табобатии дуошона бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ аҳмадзода ҷамолиддин дар доираи эълон гардидани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар масоҳати 15 садяк замин бунёд гардидааст. дар ин ҷо намудҳои зиёди ташхис, муолиҷа ва хизматрасониҳои тиббӣ, санитарӣ аз қабили табобати касалиҳои дарунӣ, урологӣ, системаи асаб, амрози занона бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ бароҳ монда шудааст. дар муассиса гӯшаи гиёҳдармонӣ таъсис дода шудааст, ки дар он бо истифода аз гулу гиёҳҳои шифобахши аз лиҳози экологӣ тоза ба дарди беморон дармон мебахшад. баъди бунёди маркази тиббии хусусӣ 20 нафар табиб ва кормандони миёнаи тиб ба кор ҷалб шуданд. шукрона мекунем, ки бо дастгирии бевоситаи асосгори усули ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҷаноб оли имомалӣ раҳмон мо ҳамихел дастгирӣ кардан, ҳамихел шароитҳо фароҳам оваранд, ки мо ҳамихел биноатои иншоотҳо сохта ба истифода диҳем. ман тасмим гирифтам, ки мана як маркази ташхиси тиббии табобатӣ барои 20 кат барои беморони нақшавӣ сохта ба истифода диҳам. инҷа ба қариби 20 нафар коргарони тиб ва 3 нафар ҳамширои тиб ҷои коркатӣ таъмин мекунем. пештар дар деҳоти ҳаёти нави Акрам Ҳасанов хеле маркази ташхиси табобатӣ набуд. ман ҳаракат кардам, ки ҳамина истифода диҳем ва ҳаракат мекунем, ки ба халқи худамон хизмат кунем, мушкилоти халқро осон кунем. дар гӯшаи дигар бинои нави боғчаи кӯдакона дуошона буда ба хотири сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо саҳми ҳамин соҳибкори ватандӯст Аҳмадзода Ҷамолиддин сохта шудааст. Кӯдакистон метавонад 100 нафар фарзандони сокинони ноҳияи шаҳри навро дар беҳтарин шароит ба таълиму тарбияи дурусти томактабӣ фаро гирад. синфхонаҳои дарсӣ пурра бо мизу курсӣ, айёниятҳои дарсӣ ва дигар лавозимоти хониш муҷаҳҳаз гардонда шуданд. айни замон дар боғча 100 нафар кӯдакони синни то мактабӣ ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст. тамоми шароитҳо дар муҳайё буда кӯдакон аз тамоми гирду атрофи ҷамоати деҳоти Акрам Ҳасанов ҷалб карда шуданд, ки онҳо дар боғча бо забонҳои русӣ ва англисӣ ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. мо мураббиҳо кӯшиш мекунем, ки кӯдаконе ки дар ин кӯдакистон таълиму тарбия гирифта шуданд, то ба синни мактаб рафтан бо як рӯҳияи ватандӯстӣ, рӯҳияи хештаншиносӣ, дониши хуб таълиму тарбия гиранд. иншооти варзишӣ дар идомаи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Ғозизода Азиз бо тарҳи зебову замонавӣ сохта шудааст. иттилоъ дода шуд, ки масоҳати умумии майдонча 16 садяк заминро ташкил намуда бо дарозии 43 ва паҳноии 23 метр мутобиқ ба талаботи стандартҳои соҳаи варзиш бунёд гардидааст. با تشبثکارهای پیشوای ملت و با دستگیری صاحبکاران در جماعت اکرم حسنов دهه حیات نو یک میدانچه ورزشی ساخته به استفاده دادن. امروز در این میدانچه ورزشی جوانان و نورسان به ورزش مشغول میباشند. ما جوانان مینداری خودمان را با صاحبکاران بیان مینماییم که با ما چنین شرایط را فراهم آوردند. барои сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ дар дигар ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Шаҳрнав идома дорад.